мақомоти вилояти мухтори Бадахшон марги як сокини ин минтақа дар қисми ҳарбии 06870 вазорати дифоъ дар душанберо тасдиқ карданд. Дар комиссарияти ҳарбии вилоят рӯзи 21 феврал ба радиои Озодӣ гуфтанд ки ҷасади Эҳсон Элчибеков шаби гузашта ба дасти пайвандонаш супурда шудааст. Элчибеков 19 сола сокини рӯстои Бағои ноҳияи Рӯшон рӯзи 16 феврал дар шароити мармуз даргузаштааст. Дуситонии гарнизони ҳарбии шаҳри Душанбе таҳқиқи ҳодисаро шурӯъ карда аз рӯи ин қазия як нафар боздошт шудааст. баробари дастрас кардани ҷасади фарзанд наздикон ба ҳодисаи марги табиии писари сарбозашон шубҳа карда аз мақомот хостанд ки омилони марги писарашро ба ҷавобгарӣ кашанд. ин сарбоз моҳи майи соли 2016 ба хидмат даъват шуда дар қайди як қисми низомии сохтори вазорати дифоъ дар Душанбе буд. Шоҳназар Шамиров, комиссари ҳарбии вилояти мухтори Бадахшони Кӯҳӣ, дар суҳбати кӯтоҳ ба радиои Озодӣ гуфт: бачара расондем то хонааш я 5 рӯз роҳ қатӣ амин фармою ягаку роҳу маҳкам будам дина бега шаб расондан шад. ҷаноби Шамиров афзуд тобути Элчибековро сарбозон бо ёрии якдигар дастрӯи даст карда аз роҳҳои мушкили барфпӯш ба деҳаашон расонданд. дар ҳоле ки масъули комиссарияти ҳарбӣ ва ҳам мақомоти дигари дахлдор аз шарҳи расмии ҳодиса худдорӣ мекунанд, як манбаи радиои Озодӣ дар вазорати дифоъи Тоҷикистон ки нахост номаш бурда шавад гуфт, Эҳсон дар натиҷаи як моҷаро бо ҳамхидмати худ ба марг расонда шуд. ҳарчанд ӯ аз талаффузи воҷаи кушта шуд худдорӣ кард, аммо дар шарҳи ин моҷаро чунин гуфт: миёни Элчибеков ва як сарбози дигар моҷаро хест ва онҳо дар соати 12 шаб пушти ҳоҷатхонаи қисми ҳарбӣ гузашта занозанӣ карданд. ниҳоят ҳамхидматаш ӯро хафа намудааст. хишовандони Эҳсон Элчибеков мегӯянд баробари аз назар гузарондани ҷасад ва ҳам дидани осори захмҳои эҳтимолӣ ба ин фарзия бештар бовар мекунанд ки писари онҳо ба марг расонда шудааст. аз ҷумла ба гуфтаи онҳо вуҷуди ду захми монанд ба теғи кор дар қисмати пушти гардани Эҳсон ишора ба куштори ӯ дорад. худоназар Элчибеков, амаки Эҳсон, рӯзи 21 феврал дар суҳбат бо радиои Озодӣ аз деҳаи Бағо гуфт: тамоми наворҳои захмҳои гарданашро гирифтем. намояндаҳои комиссарияти ҳарбии ноҳияи Рӯшон ваъда карданд ки хулосаи тафтишотро ба дасти мо мерасонад. баъди он ба тамоми созмонҳои байналхалқӣ ва президенти Тоҷикистон муроҷиат мекунам. амаки Эҳсон гуфт бародарзодааш як ҷавони болобаланду ҳузар ва қадаш 2 метр буд. моҳи майи соли гузашта ба хидмат даъват шуд ва дар муддати тақрибан як соли хидмат то мартабаи фармондеҳии гурӯҳ расида буд. хишовандонаш мегӯянд дар давоми муҳлати хидмат Эҳсон ҳеҷ гоҳ аз шароити артиш ва ё вуҷуди хушунат шикоят накардааст. аз рӯи иттилои дарёфтии радиои Озодӣ дар чорчӯби таҳқиқи ҳодиса ки аз ҷониби додситонии гарнизони низомии шаҳри Душанбе ба роҳ монда шудааст, як ҳамхидмати Эҳсон, ҷавони зодаи ноҳияи Файзобод, ба унвони гумонбари содир кардани ин ҷиноят боздошт шудааст. мақомот мегӯянд ки танҳо бар пояи хулосаҳои тафтиши пешакӣ маълум мешавад ки аз рӯи ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз мешавад ё не. аз рӯи баъзе иттилоъ дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ чанд тан аз фармондеҳони қисми ҳарбии 06870 ҳам ба саволи муфаттишон посух медиҳанд.